дар арафаи ҷашни истиқлол мақомот вуруди нақлиётро аз манотиқи дигар ба пойтахти Тоҷикистон маҳдуд карданд. ҳамзамон ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар хиёбонҳои маркази Душанбе ва кӯчаҳои атрофи майдони Истиқлол маҳдуд ё комилан манъ карда шуд. пиёда мегардем, чӣ кор кунем? Маҷбур ҳастем. дар ҳама ҷо ки мисол раҳҳо маҳкам бошанд, мо пиёда меравем. душворай. хай баъд дига ай дасти мо чӣ мебиёбад? Чизе ки ҳамун давлат хай қонуну чӣ кара мо ягон чӣ гуфта наметавонем. ин як чиз маъмулист ки дар тамоми мамлакатҳо тақрибан ба мушоҳида мерасад. чиз ғайричашмдош нест. набояд мушкил эҷод кунад. ҳамасола ҷашни Истиқлол дар Наврӯзгоҳи Душанбе баргузор мешуд. аммо дар як соли ахир мақомот бо тахриби маҳалли бузурге дар атрофи донишгоҳи омӯзгорӣ то Кохи Ваҳдат боғи майдони Истиқлолро бунёд карданд, ки ҳамакнун маросими идона дар ин ҷо баргузор мешаванд. қарор аст шоми имрӯз маросими ифтитоҳи ин маҷмӯа, ки қариб 30 гектар масоҳат дорад ва бурҷаш ба баландии 94 метр аст, баргузор шавад. хиёбонҳову биноҳои маъмурии Душанбе бо миқдори зиёди парчаму шиорҳо дар васфи истиқлоли Тоҷикистон оро дода шудаанд. 9 сентябри соли 1991 Тоҷикистон истиқлоли худро эълон кард ва аз он замон ҳамасола ин рӯз ба унвони рӯзи истиқлолият ҷашн гирифта шуда, расман рӯзи таътил аст.